аксари вақтҳо вақте ки дар ҳолатҳои стресс, дар ҳолатҳои ҳаяҷон, дар ҳолатҳои мушкилоти зиндагӣ мисол баъзе мушкилот пайдо мешавад, падару модар бисёртар бояд насиҳат кунанд, барое ки мумкин ки дар ҳамин ҳолатҳо мо ба ҳар хел корҳои ношоям даст бизанем. Баъзе вақтҳо мисол ҷавоно ба худкушӣ ба чиза даст мезананд. Падару модар ҳамеша сади ҳамин роҳ метавонад шуда насиҳат кунад ки мо аз ҳамин корҳо даст бикашем. Баъд бисёртар бобоҳо, бибиҳо ҳам ҳастанд ки дар ҳамин маорид, дар ҳамин бораҳо насиҳат мекунанд фарзанди худшон. Тамом. Дигар афроди ҷомеа ба фикри ман насиҳатҳои ваё уқадр таъсирбахш нест. махсусан дар донишгоҳ устодо ё уқадр мисол муҳим нест. Бисёртар падару модар ва хешовандони наздик ба фикри ман. Дилхоҳ инсон дар ҳаёт метавонад, яъне дар ҳар маврид ба ягон кас ба насиҳати ягон нафар ниёз дошта метавонад, аммо худи ман албатта ба насиҳати як нафаре ниёз пайдо мекунам ки донишу илму таҷрибаи ӯ дар ҳаёт аз ман бештар бошад. Масалан устод фарз кардем, он устодоне ки ман ба маҳорату малакаи онҳо боварӣ дорам ва медонам ки дар ҳолати аз онҳо тавсия пурсидан ба ман тавсияи дуруст медиҳанд. мо бисёртар суханони дӯст рафиқи худамонро гӯш мекунем. Аз падару модар мепурсем, вале яъне ки ҳамин маслиҳати ёру дӯст ту бисёртар бовар мекунӣ, барои ин ки бо дӯстон бар бисёр ҳамин лаҳзаҳои ҳаётие ки дар берун мегузарад, падару модар инро дида наметавонанд ва дарк карда наметавонанд. лаҳзаҳои вайҳои зиндагӣ, камбудиҳои зиндагӣ, албатта ба вайҳои модар, насиҳатҳои модар, падару модар хуштоманд ва маслиҳатҳои падару модар бисёртар ниёз дорам. ман вақте ки тасмим гирифтанӣ ҳастам, ман бисёр ба дӯстону падару модарам эҳтиёҷ дорам. вақте ки ба ман чақадар насиҳати дӯстонам, падару модарам розӣ мешавад, ман он вақт ба онҳо ниёз дорам. хеле ниёзмандам ки ба ман ягон маслиҳати хуб ва ҷиддӣ диҳанд ки ман ба фикру ақидаи худ, фикру ақидаамро пурра намоям. ман аз сабаби намедонам бо ки дӯстигарӣ кунам, бо ки нишасту хез кунам, аз ҳамин сабаб ба насиҳати падару модарам эҳтиёҷ дорам.